салому дуруди бепоёни ман баҳри шумо азизони дил, мардуми сарбаландӣ, тоҷик. имрӯз мавзӯи мо дар бораи талош баҳри зиндагии хубу осоишта. инсонҳо ҳар гуна ахлоқу рафтор доранд, вале агар ахлоқи хубу намуна дошта бошем беҳтарин аст. агар ахлоқи нағз дошта бошем, ҳатто дар вақти қаҳру ғазаб худро нигаҳ дошта метавонем ва ин қавииродагии моро нишон медиҳад. қаҳру ғазабро агар мо худамон дорем, ин як ҳиссиётест ки тез гузаранда аст. агар мо худамонро идора накунем, дар ин вақт ба ҳар чӣ қодирем. ё раб, зигилам си риштаи ман чӣ кунам? қаҳру ғазабам ту риштаи ман чӣ кунам? ҳар неку баде ки аз ман ояд бурун, ту бар сари ман навиштаи ман чӣ кунам? ҳамон қаҳру ғазабе ки шумо мекунед бештар болои падару модарон, зану фарзандон дида мешавад ки рафтори хуб нест. агар одам дар хона бо зану фарзандон муомилаи хуб, кори нек, суханони пандомез кунад, аҳли хонавода низ бо ақлу бо тарбия ва оқилу доно мешаванд. дар ҳаёт рафтори нодуруст, муомилаи дурушт кардан, ин ба оила зарари калон мерасонад. агар хоҳед ки зиндагиятон хушу хурсандона гузарад, ҳаётро дӯст доред. беҳуда вақтро сарф кардан дар кор нест. ҳисси масъулиятнокии худро бояд дошта бошем. одами нек ҳамеша хоҳони тинҷию амонӣ, рӯзгори хушу хурсанд. вай бо одоби бад доимо ба нафрат нигоҳ мекунад. шоири маҳбуби мо Абулқосим Лоҳутӣ мефармоянд: зиндагӣ охир сарояд, бандагӣ дар кор нест. бандагӣ гар шарт бошад, зиндагӣ дар кор нест. гар фишори душманон обат кунад, мискин машав, мард бош, эй хастадил, шармандагӣ дар кор нест. бо ҳақорат гар биборад бар сарат борони дур, осмонро бигӯ, бирав, борандагӣ дар кор нест. гар ки бо вобастагии дорои ин дунё шавӣ, дураш афкан инчунин, дорандагӣ дар кор нест. гар ба шарти пойбӯсӣ сар бимонад дар танат, ҷон деҳу рад кун, ки сарафкандагӣ дар кор нест. зиндагӣ озодии инсону истиқлоли ӯст. баҳри озодӣ ҷадал кун, бандагӣ дар кор нест. боқии ҳамагон дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.